ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи НОКАУТ ТИЖИ қарор доред. турнири пурсару садои навбатии AMC Fight Nights аллакай фарду санаи 18 июн мо шуморо интизор аст. дар турнири навбатии AMC Fight Nights дута ҷанговар кишвари моро муаррифӣ мекунанд. Муродали Салимов бо рекорди 2-3 бар зидди ҷанговари рус Омир Дар бо рекорди 2-1 дар вазни 66 кг ҷанги хичона баргузор мекунанд. хотиррасон мекунем ки Муродали Салимов клуби Прайда муаррифӣ мекунанд. ба Муродали Салимов бурдборӣ ва ғалабара орзумандем. асос бе ҷароҳат баромад кардану парчама боло бардоштан аст. ҷанговари дуюми мо Фирдавс Зарипов бо рекорди 11-2 бар зидди Владимир Алексеев ҷанги хича пешкаши тоҷикони Красноярск мекунад. рекорди касбии Владимир Алексеев 8-2 мебошад. хотиррасон мекунем ки Фирдавс дар вазни 57 кг баромад мекунад. ба шерони нари тоҷик ки худи пагоҳ ҷанг мекунанд бурдборӣ ва пешравира орзумандам. фикротона дар бораи ин шербачаҳо дар комментария ҳатман нависем. ин барои пешравии канал хеле муҳим аст. ҳамчунин дар ин кар дар ҷанги асосии бегоҳ бародари мо аз кишвари исломии Эрон Ҳасан Юсефӣ бар зидди Армен Петросян дар вазни 93 кг баромад мекунад. ба бародармон Ҳасан Юсефӣ низ ғалабаи дастроширо орзумандем. дар видеоролики навбатӣ аз куҷо бепул тамошо кардани ин турнирро пешкаш шумо мекунем. ҳозир боша лайк мондану дар канали мо подписатсия карданро фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиба мо пешкаш мекунем. то видеоролики навбатӣ хайр.